марказ расидем, тамошобинам ба фикрам имрӯз влоги дур дароз шид. нигоҳ кунед имсол мо солнавӣ надорем дар тоҷикистон барои коронавирус. ягон чорабиниҳои солнавӣ намешавад барои бехатарии саломатии дар. ана инҷа бинои нава сохтастанд. сохтмон давом дорад. biz инҷа раҳ мегзарем. хулоса душанбе маму ходи худаш қатӣ рафтаестай. ана ҷои легендарнаи мо Сомониён. ва на фони Сомониён вона дидгоно чанд қаштбон нахӯрдиян. Па секрет ничит кардистиян. тамошобино имрӯз 22 декабр ва имрӯз айбайни иштирокчиҳои марафон 4 канале ки охирон монда буданд, канали влог таҷикская семья овози кам гирифт ва айвозӣ меброя. канали влог таҷикская семья канали влогови нав буд, не ки новобаста ба ҳамин то 4 ҷора омада расид. мо боварӣ надоштем ки ҳамин канал то ин қадар ҷо мебиёяд. хулоса 3 канали дига монда, пага овоз диҳен ва интихоби худтона бикунен, кани бинем ки дар охир ки якум ҷо мемонад. марафон баъди 3 рӯз яъне тамом мешавад. баъди марафон сразу 26-умда конкурси канали мо сар мешавад ки бо дар оянда мегӯтон чӣ кор кардан дар кор. фатара ба такси рамунали рой кардем гелос дурем ки чӣ омада 21-23 гелосда чизои фурӯшиш дами. бромадем ай гелос мутаассифона ҳеҷ нахардем барое ки цены не по нашим карманам. тамошобино инҷа бинед чӣ хушрой иқа сангои калона ино кучӯбо ина ира чӣ худа иҷо часпон ма иҷо ма архитектор нестам ман иҷа вроди ира ҳами архитектор шабшудан дарку санганамаш чанд қадар пул рафтагида дар сохтмони инҷа ки боша архитектор тамошобино комсомольск равина чхалишидай навам ҷастам камекростун таксиман кадами на комсомольск рависта ой дари нишон тимтона манижа қати омадем мерве манижа завтрак накарда будаем бо чизои нав пайдо шудаем дар мерве кабоб пиде кагид кабоби мавлоно пиде ина иҷа худустам ҳаз мебинем ки манижа чи интихоб мекунад. навигари тамошобинои мерведа намеовардан хеле ҷирғот намедонам турку ман медонам платне не ки да уҷа меовардан да иҷа намеовардан
ресторани мерве меовардан нами нончара қати ина ин нонча қати ина ин нонча тамошобино заказ кини нақни дар ресторанш меовардан неки дар ин мерве намеовардан ва ма ҳайрон шудем ки навигари шуда ки дар иҷа хеле овардиянд и платня ё не ки масалан я хеле одамода дар кор нест хай мо давоз дар кора барои манҷа мирдагия гишт нагира онаҳа неки хурдестай зураки тамошобинонai як ном дора бинависе туркия зиндагиё мекардаги чия неки ира ба чака кардагиам рамазае манижа немалула кабоб заказ кардам манижа бейти тамошобино хӯроки мо омад чака тамом шуд манижа онаи хеле хӯрок заказ кард бейти ва ман хӯроки ки дар инҷа зиёд заказ мекунам манами короче чия номаш лула кабоб биринҷиш бамазае янқа бамаза бӯи бамаза дорад баъд ман эфир кардистам одновременно барои ами давоми хӯрданаш мо тамошобино намебинем тамошобино ина 88 сомон чой 8 сом бейти 36 сом ракабоб 33 сом балонаму анами балон будагеда анами 88 сом ама манами хеле хӯрдем якум меброем рӯй мекунем тортиков ва як мостиков вромадем ай мерве амка гарма амка ҷои уютнияй ки дами фуртада мехоне ки берум бирой неки ман бояд амка тез бурам ки мара точно ирӯз рамонали мекаша даже ман ай мерве манижа ягон сторис накардам бовар мекунед ягон сторис накардам ки рамонали набинам қавл мара мекана барои ки ба як соат пеш гуфт ки хона мери ҳозӣ ман гуфтам о рафтестам неки вақте мегӯям биё мерве ра чихе мегӯи не ман намерам тим боли ман соат барвақт не овқот кард маша мастова када буд дина мо дер мехӯрем ку ҳеҷ ка нахӯрда буд саҳари чӣ када мошинира бурда встреча блогеров я не знаю бо чи они короче актрисо актёро короче ҳамашон да встреча звездо короче звездопад пламени привет подписчикои ман ба балавзи хуҷандӣ барои ки 20 ёш ай вилояти сух раҳмат